салом, хабар аз хатлон аст манзури шумо. имрӯз 21 апрели соли 2026 ва ман обадор Сабрина Сайвали. Инак таваҷҷӯҳ намоед ба сархати хабарҳои имрӯз. сафари пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба шаҳри Остонаи Ҷумҳурии Қазоқистон Муминобод даври дуюми озмуни шоҳномахонӣ баргузор гардид. ҷайҳун ҷамъоварии пиёзи барвақтӣ оғоз шуд. шарҳи бештари хабарҳо. 21 апрел президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои иштирок дар ҳамоиши минтақавии экология ва ҷаласаи шӯрои сарони давлатҳои муассиси фонди байналмилалии наҷоти арал ба шаҳри Остонаи Ҷумҳурии Қазоқистон сафар карданд. дар фурудгоҳи байналмилалӣ ба номи Нурсултон Назарбоев президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро сарвазири ҷумҳурии Қазоқистон Олжас Бектенов ва дигар намояндагони волумақом гарму самимӣ истиқбол гирифтанд. 20 апрел дар маркази дарёфт ва рушди истеъдодҳои назди шуъбаи маорифи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Муминобод даври дуюми озмуни ҷумҳуриявии шоҳномахонӣ бо иштироки васеъи хонандагони муассисаҳои таълимӣ баргузор гардид. озмуни мазкур бо мақсади тарғибу ташвиқи осори гаронбаҳои Абулқосим Фирдавсӣ ба хусус шоҳасари Безаволи ӯ Шоҳнома, инчунин баланд бардоштани завқи китобхонӣ, тақвияти худшиносии миллӣ ва рушди маҳорати суханварии наврасону ҷавонон роҳандозӣ шудааст. дар ҷараёни даври дуюм иштирокчиён аз шоҳнома порчаҳо қироат намуда маҳорати баланди суханварӣ, талаффузи дуруст ва дарки амиқи мазмуни асарро ба намоиш гузоштанд. дар анҷом беҳтарин иштирокчиён муайян гардида ба даври навбатии озмун роҳ хат гирифтанд. дар ноҳияи ҷайҳун маъракаи ҷамъоварии пиёзи барвақтӣ оғоз шуда, хоҷагидорон аз натиҷаи ҳосили ба дастомада қаноатманд мебошанд. тавре сардори раёсати кишоварзии ноҳияи ҷайҳун Ҷалолиддин Камолзода иттилоъ дод, соли равон хоҷагидорони ноҳия дар майдони 1876 гектар пиёз кишт намуда, феълан майдони 1300 гектари пиёзи барвақтиро ҷамъоварӣ намуда истодаанд. иттилоъ дода шуд, ки ҳосилнокӣ ба ҳисоби миёна аз ҳар як гектар 450-600 центнерро дар бар гирифта, хоҷагидорон ҳосили ба дастомадаро бо нархҳои дастрас ба харидорон пешниҳод намуда истодаанд. хабару маълумотҳои бештарро аз шабакаҳои иҷтимоии рӯзномаи Хатлон дастрас карда метавонед.